озмуни вилоятии кани духтарон бо ҳадафи ҷалб намудани ҷавондухтарон ба тарғибу ташвиқи арзишҳои неки ниёгон, баланд бардоштани завқи зебоӣ парастии онҳо, муаррифии фарҳангу ҳунари волои халқи тоҷик, дарёфт намудани истеъдодҳои нав аз ҳисоби ҷавондухтарон ҷамъбаст гардид. Дар он ғолибони даври ноҳиявии озмун аз шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок намуда, ҳунари волои бонуи тоҷикро тибқи шартҳои озмун манзури ҷамъомадагон намуданд. инчунин дар баробари ғолибони даври дуюм дар озмуни мазкур ҷавондухтарон аз раёсатҳои маориф, тандурустӣ, донишгоҳи давлатии Хорух, коллеҷи тиббии шаҳри Хорух ширкат варзида маҳорати худро нишон доданд. гуфта шуд ки озмуни кани духтарон дар баробари озмуни садранги чакан тарғибгари ғояву арзишҳои волои миллати тоҷик буда, дар тарбияи ҷавондухтарон ва ҷалби онҳо ба либосу анъанаҳои миллӣ нақши муҳим дорад ва баргузории чунин чорабиниҳо дар марҳилаи ҷаҳонишавӣ ба ҳадафҳои миллӣ басо мувофиқ аст. дар ҷараёни озмун ба мавзӯъҳои баландбардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори ватандорӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, расму оинҳои миллию мардумӣ ва муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд ва қайд гардид ки намунаи чунин озмунҳо пайвандгари фарҳангу таърих ва маданияти мардуми тоҷик аз аср ба аср мебошад. дар интиҳо ғолибон муайян карда шуда бо ифтихорномаву супосномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд.